салом. Хабарҳои муҳими радиои Озодиро аз рӯзи ҷумъа 17 октябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Дар шимоли Афғонистон раҳбари гурӯҳи ҷангиёни Ҷундуллоҳ кушта шуд. Дар як ҳамлаи ҳавоии рӯзи панҷшанбе Мулло Шамсуддин, ки бо номи Қори Зубайр ҳам маъруф будааст, кушта шудааст. Хадамоти кашфи Афғонистон мегӯянд, ки гурӯҳи Ҷундуллоҳ ҳамон ҳаракати исломии Ӯзбакистон аст, ки дар Афғонистон зери исми Ҷундуллоҳ амал мекунад. Ба узвияти ин гурӯҳ собиқ шаҳрвандони ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ мисли Тоҷикистону Ӯзбакистон ҳам шомиланд. Ахиран ду шаҳрванди Тоҷикистон, ки дар Афғонистон ба ҳайси ҷангии гурӯҳҳои зидди ҳукуматӣ боздошт шуданд, дар Тоҷикистон ба ҳукмҳои тӯлонии зиндон маҳкум гардиданд. мавзӯи амният ва дурнамои Афғонистон яке аз масоили мавриди баррасии раис ҷумҳурии Тоҷикистон ва дабири шӯрои амнияти Русия дар Душанбе буд. Эмомалӣ Раҳмон ва Николай Патрушев имрӯз дар Душанбе ҳамчунин дар мавзӯи мубориза бо терроризму қочоқи маводи мухаддир ва таъмини амнияти иттилоотӣ гуфтугӯ карданд. Сафари дабири шӯрои амнияти Русия ба Тоҷикистон рӯзи 16 октябр шурӯъ шуд ва ҳоло аз ҳамкорам дар Душанбе Абдуллоҳи Ашур тафсилоти дигари ин диду боздидҳоро суол мекунем. сафари Патрушев пас аз сару садоҳо дар мавриди ташкили митинг дар Тоҷикистон ва таштиди чораҳои амниятӣ дар кишвар сурат мегирад. Аммо дар сафорати Русия дар Тоҷикистон гуфтанд, сафари ҷаноби Патрушев ба ин сару садоҳо рабте надорад. ба таъкиди масъулони сафорат, ин сафар қаблан таҳризӣ шудааст ва Патрушев барои ширкат дар машваратҳои корӣ дастгоҳи шӯроҳои амнияти ду кишвар вориди Тоҷикистон шудааст. дар сафорати Русия аз додани ҷузъиёти бештари ин машваратҳо ба далели сиррӣ будани ин иттилоъ худдорӣ варзиданд, аммо гуфтанд Патрушев дар мулоқот бо раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон масоили авзои кунунӣ ва ояндаи Афғонистон, сарҳади давлатии Тоҷикистон, ҳамгироии ин кишвар барои пешгирӣ ва мубориза бо хатарҳои терроризму ифротгароӣ, мубориза бо қочоқи маводи мухаддир ва яроқу аслиҳаро матраҳ карданд. ҳамчунин ба иттилои сафорат Патрушев бо Эмомалӣ Раҳмон доир ба таҳкими амнияти иттилоотӣ низ гуфтгузор кардааст. имрӯз дар Душанбе ҷашнҳои бахшида ба 90-солагии пойтахт бо маросими қадрдонӣ аз заҳматҳои ҳамсолони шаҳри Душанбе идома ёфт. бо амри шаҳрдорӣ ба шахсони ҳамсоли пойтахт ва ҳам мақомдорони собиқи шаҳрдорӣ ҷоизаҳои пулӣ тақдим шуд. 84 нафар фақат сокинони 90сола ҳамсоли шаҳри Душанбе ва боқӣ монда 66 нафар собиқ раисони шаҳр, собиқ муовинони раиси шаҳр, собиқ раисони ноҳияҳо, онҳо низ даъват буданд. ба ҳар кадоми онҳо 1000 сомонӣ тақдим гардид. тавре маълум шуд, аз миёни 84 ҳамсоли пойтахти Тоҷикистон танҳо 4 нафарашон тавонистанд бо пои худ ба маросими ҷоиза супорӣ бирасанд. дигарҳо ҷоизаҳои худро дар манзил аз ҷониби кормандони шаҳрдорӣ дастрас карданд. мақомоти Тоҷикистон таҳқиқи ҳодисаи сӯхтори дирӯзаро дар хобгоҳи рӯбарӯи бозори Султони Кабир шурӯъ карданд. ҳанӯз иллати сӯхтор дар хобгоҳи бисёр ошёна ва ҳам ҳаҷми хисороти ин ҳодиса дақиқ шумурда нашудааст. алангаи оташ, ки дар ошёнаи аввали хобгоҳ сар зад то ошёнаи чорум расид. хушбахтона ин ҳодиса ҳеҷ хисороти ҷонӣ дар пай надошт. хобгоҳи мазкур дар замони шӯравӣ марбут ба корхонаи насоҷии Тоҷикистон буд ва 20 соли охир дар инҷо хонаводаҳои мухталиф зиндагӣ мекарданд. дар шаҳри Гётебурги Шветсия як академияи мусиқие амал мекунад, ки муассиси он шаҳрванди Тоҷикистон Нисор Абдуразоқов аст. нисори 40сола 13 соли охир дар Шветсия зиндагӣ карда ҳамчун устоди пианина ба даҳҳо шогирди сину солашон мухталиф дарси мусиқӣ медиҳад. шогирдони Нисор дар озмунҳои мусиқии Шветсия ва дигар кишварҳои аврупоӣ иштирок мекунанд. нисор фарзанди дигари бо ҳунари ҳунарпешаҳои маъруф Ҳабибулло Абдуразоқов ва Шарофат Рашидова оғози солҳои 90 Тоҷикистонро тарк карда дар мактаби олии мусиқии Шветсия аз рӯи ихтисоси пианинанавозӣ таҳсил кардааст. ҳоло Нисор мегӯяд бисёр мехоҳад ҳамсолони ӯ ҳам дар Тоҷикистон дорои имконияти бештар барои рушду инкишофи ҳунари худ бошанд. ва шакли пурраи ин суҳбат дар сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳи шумо дастрас аст.